тамошо кунед бачаҳо. Имрӯза навор бениҳоят навори ҷолиб фақат Opel хечибекҳо ҳастанд. 12 та 13 та хечибекҳои фасон фасон баҳри шумо мондагем. Тамошо кунед. бовар дорем ҳамин навори имрӯзаи ма айбайни ҳамин 12-13 та хечибек 7 та 8 таш савдо мешавад иншоаллоҳ. барои реклама карда имо ватсап муроҷиат кунед. Opel хечибек дорем. Зуроша, Шаҳр Душанбе, Кулоб, Бохтар, Ёвон, Ҳисор, Ваҳдат. хулоса беҳтариноҳанд. Караванам дорем баҳри шумо. ҳамин навора ҳозир лайк бизанед, дар канал подписатсия кунед. качествора баланд карда дар комментария нависед аз кадом маркаи мошино дар навори баъдан пешниҳод бикунем. мо аз рӯи комментария навор мекунем. ин хоҳиши подписчикҳо буд, ба ҳамон хотир навор кардем мо хечибекҳоро. агар подписатсия кунед, лайказия кунед, зангулара висе кунед, навори чоткара қабул мекунед. ана ака навора сар мекунем бачаҳо. мегзанем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F, ноҳияи Ёвон, нархаш 43000 сомонӣ, бензин холӣ, мотораш 1.6, коробкаш механика. як бор дига нигоҳ кунед бачаҳо. Opel Astra F дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. нархаш 43000 сом мега, сӯзишвориш бензини холӣ, мотораш 1.6, коробкаш механика. солаш 97. мошинча губкават кардагӣ, балонош танҷибат, краскаш хушроҳакай. ин ҳамин мошин, ин ҳамин ҳолат, ин ҳамин состояние. метавонед рақамҳои WhatsApp да занг бизанед барои бихаренаш. мотораш нав кардагай, чашкаҳош варид надорад. мошинча пустагӣ гуфтагӣ нестам, қайд кардагӣ нестам бачаҳо. у тарафша нашоти нарх навош занг бизанед, маслиҳат мекунед. 43000 мега бо савдо ҳам мешавад. اعلان دیگم Opel Zafira мешавад. دوستان عزیز، کسانی که Zafira خواهش کردن، راستی نمی نواره خدم ویدیو کامیرا، این هم ماشین خدم نوار کردیم، کمتر گذراندیم، خیلی تست کردیم شد. سالش 2009 در ناحیه وسیع قرار دارد. بنزین خالی، коробкаш механика، пробегаш 464388 км. балону нав 100 км 8 литр аз худ дорад, задагӣ пусидагӣ надорад. нестай 75000 мега савдо ҳам мешавад. рақамҳои мегафон, вавилон, WhatsApp ҳамаш кор мекунад. занг бизан, маслиҳат бикӣ братҷон. рости ҳамин мошинчада расход кардагай камбеш тозаи без камбуди якамо Россия ракяй. мақсад мега касе нест ки мошина ҳай кина. ба ҳамон хотир 75 мега бо савдо ҳам мешавад. расчоди 68-69 гирифта занг назанем бачаҳо. ай хеле одамо занг назанем. хулоса гап конкретни мардак бошен, занг бизанен, муомилаи конкретни дора. мошинча тоза берасход. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. боз як дона Opel хечибек дар кузифи Astra F мегаша. Opel Astra F дар кузифи хечибек дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. солаша 95 меган. ин ҳамин мошинча 30500 сум нарх. агар сум медоштим бародаро, бози хадам мехаридимашда. 30500 сум гази бензин сӯзишворӣ. мотор 1.6, коробкаш механика. печкаш зурибат, хоб магнитула зур, блютуз дора, люк дора, панорама дора. мошинча хулоса зур. антифриз, салон кожа, салон тоза, сентр замок. хулоса дига чӣ тавон мехӯра бародарад. 3500 бо савдо дора. метавонед занг бизанед, ҳозир барем бихаренаш. краскаш шозакай, балонош балонои кори. мотор коробка хадавой созай, ҳолати кори. хулоса гап у тарафа занг мезанед, маслиҳат мекунед. рости бачаҳо, як саволтон бутам. ҳамин навораи мо шумода маъқул боша, агар дар комментария рақами 5 бизанеда, саодативи ба пеш беҳтарин мешавад. рӯзӣ ме ҳаматон раҳмат ба ҳаматон бачаҳо. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. трактор T28. ира бачаҳо рӯӣ кардан, хоҳиш кардан ки савдо бояд шавад. ба ҳамон хотир дар байни хечибекҳо мондаем шад. касоне ки мехара марамат, касоне ки намехара метавонед рӯӣ кунед. бачаҳое ки трактор хастан онда барса. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. шаҳри Бухтар. хоб 60000 сомон. респатборчик дорад. хулоса якчанд чиш комплект ҳамроҳи худчай. метавонед ҳамаша бо нархи 60000 сом бихарен. телефонаша мондем. ҳамин рақамҳои 4072 занг бизанед, муомила кунед. респатборчик дорад. хоб трактор худаш комплект, хулоса якчанд намудшхатиай. занг зара маслиҳат бикунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Sanyong Istana меган мошина, шаҳри Душанбе. 35000 сомон нарх. солаш 98 тай.
мотор дувонаи механика. Инами мошин, инами ҳолат, инами састаянӣ. рақамҳои WhatsApp, телефонои даст занг бизанен, бо агар маъқултон боша, агар суратҳои иловагӣ шароитон мекунад, тамошо мекунен. шаҳри Душанбеда қарор дорад. хулоса солиш 98. Дизел ҳуҷҷати 6 моҳа дорад. дар ҳолати хубай, коробка ходовой созаи, балоно 90%, варианти алишӣ дорад. мошинои майда боша алиш мекунем меган. у тарафша бачаку метавонед занг бизанед, маслиҳат бикунед. нашоти нархи навош гапзанон кунем. бародари азиз, 35000 мега бо савдо мешавад. акамон хоҳиш кардан ки срочно фурӯшиай метавонем бихарен, наметавонен навора дастгирӣ кунем, падилиса кунен, автоматик савдо мешавад. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. бовар мекунед, ҳамин навори имрӯза фақат хечибеко шидан. ҳамин Astra F да просто ҳамин дастгирӣ бисёр кишид, бачаҳо хоҳиш ки кардан, мо навор кардем. навори имрӯзара пирра полни Astra F мондем. метавонен дар комментария нависен аз кадом маркаи мошин зиёдтар хоҳиш кунанд бачаҳо, мо ҳамонро навор мекунем. агар ҳамин дар навори баъдина полни Nexi боша, агар Nexi мезанем бачаҳо, медонед. ноҳияи восида қарор дорад. солиш 97, гази бензин, 1.6 мотораш, механика, 34500 нарх. хоб баъдан рақамҳои WhatsApp занг мезанем, маслиҳат мекунен. мошин 100% мега, мешини ҳай мекунӣ, ягон камбуд надорад. краскаш тоза, ходовои нав, 4 диска балони пачка, фасон ихшоракай. дигар читон мефора? кузов универсал, дар кузови караван. у тарафша занг бизан, маслиҳат бика, бира бихараш ҳозӣ. зурайда хулоса. бачаи азиз, дар ҳамин навори ма ҳозир лайк биза ки дер накунӣ шеринар. лайкамон подписатсия кӣ, зангулаша васека ки ҳамин навор вақте кардам хабардор мешавад. барои реклама кардан имо WhatsApp муроҷиат бикунен. мошин, замин, хона, квартира чизе дорем, бачаҳо рекламаш мекунем. ҳаракат мекунем ки савдо ка битем. навори баъднамо хона мешавад. ирӯз бахшад мошин шид, пага полни навори мо хона мешавад. я тамошо кунем да ҳамин ярӯзпас хона мошин беҳтарин наворо мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳаста ки солиш 97. кузов хечибек. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. мошинча тоза, балонош тоза зур, краска тоза, 45000 сум нарх. дар Душанбе гаштаги мошинча Astra F харо марамат кунед. мотораш 1.6 механикай. рақамо транзит. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. тонировка то моҳи августа дорад. кондитсионер, люк, сентрузамок, беҳуда занг наза, конкретни мардак боши зангза, мо маслиҳат мекунем. 1 сум ин тараф мехамем. нашоти нархи навош. дил биё қанд бихӣ мега. лайк чандба монди шернар, даст бардода бинавис ки аму лайкама мондам. ҳаракат кунем бачаҳо, павратки ҳамин навора дастгирӣ кунен. ҳамин дастгирии шумо мо мардами тоҷик гуфта навор мекунем. мо ҳам мешавад ба забони ӯзбекӣ ва қазоқӣ гап бизанем, чунки моро бачакҳои тоҷикии худмон тамошо мекунад. хушбаҳоли ҳаматон. далши навора бодиққат тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F, боз инами краска, инами мошинча. нигоҳ кунед чӣ хел чотка сурат гирифторӣ кардаган. солиш 97, 91, 92 нестай шеринар. шаҳри Душанбеда қарор дорад. 28000 сум мега, бо савдо ҳам дорад. хоб агар имкон мешид амира видео мекамаш мо нишон медем, неки роӣ кардаган. мотораш 1.6 механика, Astra F, кузов хечибек. рақамҳои телефонам мондагем 37 занг зада бихаренаш. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор коробка 100%, ходовои нав, 4 балон нав, электропакет, газу бензин кор мекунанд. документош буд шидагиай, мутаассифона ки документ надорад. савдо дар пеши мошин дар шаҳри Душанбе. хай бо занг биза бихараш. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. боз як дона Opel Astra F ҳастае ки дар кузови хечибек. солиш 97, краска тоза. аму территорияи панҷакен меренда, амуҷа мерен мехарен ша мошина. 33500 мега, 33500 сомонӣ. 5 сум рапулиш мошинар. бензин, газ. мотораш 1.4 механика. инами салоншаки кожа нест. хай сӯза хулоса. беҳтар мошини беҳтарин мега. рақамҳои 5007 телефоношон
мақсад кор мекунад, занг мезанед, мехаренша. дар боло барои реклама имо WhatsApp мондагӣ муроҷиат кунед. агар ҳамин касоне ки мо дар мақсад мошин роӣ мекунем, хона роӣ мекунем, телефона баракӣ бигирем бачаҳо, суратҳои качес бени партоен, агар видео кунем бо зури бад мешавад. хулоса ҳамин ба навор ба видео ҳам зури бад мешавад, ҳамун тамошобинӣ ҳам кайф мекунад чон. мегзарем ба даҳум, Opel Astra F фурӯшӣ. ака нигоҳ ки хечбека бародарҷон. хечбек солиш 96, ноҳияи шаҳри нав, 36,000 сум нарх, бензини газ, сӯзишворӣ. объем моториш 1.6 литр. инами мошинчаи бачако, коробкаш механика, телефонаша мондем, занг мезанед, мехаренша, состояниш тенҷай, камбудӣ нестай. срочно бо нархи 36,000 сомонӣ. рости ҳамин савдо шидани ҳамин мошино сабабаш асосан аввалаш худованд, баъдан шумо мешавед, бачаҳое ки моро тамошо кардесен. мақсад шумо ки нахарен, ҳамин навор падилиста шавагар ё ки лента даброя, ҳамин топ даброя, ҳастан нафаре ки мақсад хечбехар ҳастанд, унода мераса навор. барои бояд чико кунед шумо? Фақат дастгирӣ. ҳамин наворро лайк мезанед, дар комментария Саудо ТВ ба пеш менесен, рақами 5 мезанен. иншоалло навор топ да мерава. ҳамин акаҳо иншоалло савдо мекунанд, бо шумо да як кори савоб мешавад. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузуфи караван универсал, солиш 96. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 37,000 мега. савдо кардан, барои савдо кардан хуб, такси беҳад удобни, газ, бензин, сӯзишвориш, балоно тоза, дискои зур задагӣ, мотори 1.6, коробкаш механика, 102 микрорайон дар қарор дорад ҳамин Astra F. рақамҳои телефонаш ҳам ҳастанд, занг мезанӣ, маслиҳат мекунӣ. мотор, коробка ходовои состоянӣ тенҷ, краска тоза, задагӣ пустагиша қайд кардагӣ нестанд, варианти айша гуфтагӣ нестанд. метавонед занг зад пурсенша. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузов седан бардор азиз. солиш 92, дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ қарор дорад. мо дар аблошкаи видео мо мондем ку аз 12,000 сум сар мешавад мошино. ягон ҷои фанду фиреб нест бачаҳо. ҳамин 12,000 кисаша ҳамиш 12,000 мешавад, далши аз 12,000 то 50,000 мошин навор кардагем мо. ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ дар қарор дорад. 12,000 сум нарх, бензини газ, моториш 1.6, коробкаш механика. телефона мондем, занг зада мехаренша, краскаш соз. мошин созай бардоро. мотор хоб, мотор моделай мега, муомила ҳам дора. камбеш савдо мекунем, нашоти нарх наош гап мезанем, мегам бо ҳозираша 12,000 сум мега, бо савдо ҳам мешавад. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ бардор азиз. Opel Astra F ҳастае ки боз солиш 96 дар кузуфи хечбек. мошин дар шаҳри Турсузода Регарда қарор дорад. нарша мега 35,000 сомон, бо савдо ҳам мешавад. рақамош транзит, краска тоза. Opel айса динакни камрасходаи карочи, бензини холӣ, моториш 1.6, 35,000 мега, бо коробкаш механика. рақамҳои телефон ҳамин хулоса 1.8 ёхи 96 ахирша, занг мезанӣ, маслиҳат мекунӣ. краска нав задагӣ, хуб, ходовои нав кардагӣ, 4 балон нави пачка, чашкаҳош валид надора, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар документш мега 94 сола, не ки 96 кардагиаша. касоне ки харидори аниқ ҳастен, занг мезанем, бо камбеш савдо ҳам мекунем. 35,000 мега, бо савдо мешавад бачаҳо. бардор аziz, агар дар шумо хона, мошин, замин, квартира боша, агар рӯиш кунед, мо дар имо WhatsApp дар боло мандагем, рекламаш мекунем, дар савдо мебинем бачаҳо. мошини 14 тамошо кунед, шеруи нар. Opel Astra F, солиш 98,
42000 сум нарх дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. Гази бензин, сӯзишвориш, моториш 1.6 коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотор 1.6 16 Экотек, 10 моҳа ҳуҷҷати солона, танировкаш тамом шудагиай, задагӣ пусидагӣ надорад. хуб, сиденёш соз, харидор аниқ боша бо муомила ҳам мекунем. 42000 мега шаҳри Кӯлобда қарор дорад. нафаре ки харидор аниқ ҳастен, ҳамон нафарро занг бизанен, нашоти нарх навош гап занен, бо камбеш савдо ҳам мешавад. Азиз, бензини газа хулоса харидор аниқ бошан, агар муомилаи созам дора, беҳуда занг назанед. бардор азиз, сасяниш хулоса тенҷи баъдаш солиш 98 гуфтагӣ камбеш бо савдо ҳам мешавад. бардор азиз, бачако ҳамин навор дар ҳози подписатсия кунен, лайка бизанен, зангулан зер кунен, дар ҳамо комментар нависен аз кадом марка мошина маъқулай, мо пешниҳодтон мекунем. хай то навори ба нахтон бача азиз.